ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, болельщикои канали Саудо ТВ, мардуми дурай ватан, нафарои хонахар, заминхар, квартирахар. имрӯз 11 апрели соли 2025 сол шумо бошед дар канали Саудо ТВ қарор доред хонаҳои арзона тамошо кестен. дӯстон, барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. замин, мошин, хона, квартира чизе боша роӣ кунед. навурҳои бадина дар ютуб, дар тикток ва инстаграм реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метем. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед бародар азиз. имрӯза наворода 14 дона хона ҳастай. хонаҳои арзон ҳаракат кардем навор кунем, барои шумо пешниҳод бикунем. комментар нависед аз куҷо то чанд сума чӣ хел хона дар кора. аз рӯи комментотон худохоҳад навори бадина навор мекунем. кадом хонае ки маъқултон мешава, ҳамроҳи соҳибмулк занговатка масъалка бигирем бародар азиз. наворда лайкора бизанен, подписатсия кунен. агар хоҳед канали Саудо ТВ пешрафт куна, як дона лайк, якта подписатсия. огоҳиро бихонен. диққат. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан доред, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оидами система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ёвон, Восе, Куло, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада рӯй кунед. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстон азиз мерасад. дӯстон, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ рӯйкардагӣ. квартираи Алиши ҳастае ки дар ноҳияи Рӯдакӣ. Алиши ба хона, Алиши ба замин. фақат аз ноҳияи Рӯдакӣ. замин ё ки хона боша алиш мекунанд. ира квартираи Алиши мегӯянд. хеле вариантҳоам дар канали Саудо ТВ дида мешавад. масоати хоб квартира 58.6 метри квадратия. доми 10 этаж, хона дар 7 этаж. барои маълумоти бештар рақамҳои дастии ватсапша мегзорем. худтон дӯстон бигирен. алиш мекунанд ба замин, алиш мекунанд ба хона. хонаи назди ҳавлигӣ. кадомитон хоҳиши алиш кардан дорад? ҳастанд нафароне ки мисол квартира маъқулшон, ҳастанд нафароне ки хонаи назди ҳавлигӣ маъқулай. хулас, кадомитон эҳтиёҷ ба амхели квартираҳо дорен, заминҳои фурӯшӣ дорен, алишӣ дорен, хонаҳои назди ҳавлигӣ дорен, хоҳиши иваз ба квартира дорен, марамат аз думи канали мо Саудо ТВ ҳамин якада ҳозир занг бизанем, бигӯем ки номеретона аз канали ютуби Саудо ТВ гирифтам. ака худаш хид мекунам. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, дӯстони азиз. квартира коробка анами домда қарор дорад. дар Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ. хоб доми 12 этажа дар 10 этаж хона қарор дорад. нархи дастрас масоаташ 53 метри квадратӣ. домои хитои бузург мега 53 квадрата. духонага мақсад бикния мешавад. бози мардум 35-40 квадрата духонага кеза. ине ки 53 квадрат ки бениҳоят калон мешавад. хона коробка обсвет ҳастай. мактаб, масҷид наздикай. мағозаҳо наздик. ҳуҷҷатош бошад шартномавӣ. нархи квартира бошад 385,000 сомонӣ мега ки бо арзониш мекунад. марамат маълумоти пурраша аз соҳибмулк бигирен. хоб 385,000 мега бародар азиз. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Кулоб. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар маҳаллаи Фирдавсӣ, шаҳри Кулоби Бӯстонӣ. 6 сотиқ замин дораду 4 дар хона кардагиай. навора бо диққат тамошо кунед. Саудо ТВ нақлтон мекунад. падвал дора 5 ба 3 падвалаш. хонара сохтем 3 сол пеш мега. зиндагӣ кардагӣ нестем. хонара ба семенблок бо ай пушташ мега боз чи яъне ки хишти лоиқати як дират чиндаем чиндагӣ кардагиста.
наздикиш дар мактаб балниса масҷид ҳастай свет дора документош 100%, 4 дар хона дора, 3-таш 5-3, 1-таш 3-3, калидор 5-3 дарунушта ҳастай. Баният дорад, ремонтш евро ремонт кардагӣ. хуб баъди ремонт ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест ҳастун азиз. маромад маълумоти пураша аз соҳибмулк бигирен. нархи арзон, нархи дастрас, срочна фурӯшӣ. шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Фирдавсӣ. лайкҳоро бизанед бачаҳо азиз. дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. кадомитон хонахар, заминхар, квартирахар, астраҷихар ҳастен, нексихар ҳастен, ин наворои баҳри шумо мешавад. ҳаррӯза мо навор мекунем ба хотири шумо. ҳаракат мекунем ки хонаҳои арзон пешниҳоди тамошобинӣ бикунем. бародар азиз, лайк, поделитсия ва подписатсия. нархи хонаро мега ки 350 000 сомонӣ мегем ки ремонти хушрӯи замонавӣ кардагӣ. фақат медорен зиндагӣ мекунен. ёкин да 6 сотиқ заминаи 4 дар хона 350 000 сомон. шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Фирдавсӣ. маълумоти пураша боз аз соҳибмулк худотон дӯстон дастрас бикунед. баъдан аму комментария нависен аз куҷо то чанд сума, кадом территорияҳо хона дар корай, ёки заминҳо дар корай, ёки нафарои ки мисол шумо дар замин дар кор, аренда комнат дар кор. оид ин масъалаҳо дар WhatsApp нависонед. худохоҳад навораҳои баъдина мо шуморо эълонгузорӣ мекунем ки мисол ҳамин акада то ҳамин сума чӣ дар корай, заминиш дар кор, ёки квартира дар кор, ёки аренда комнатшон дар корай. мардум кадомитон дорен, ина маромад занг шом бизанед эълонтон мекунем бачаҳо азиз. Саудо ТВ каналаш тӯли 2 сол мешавад ки оиди ҳамин системаи хона, мошину, заниматсия дора. ҳаракат кардем ки ҳамин хариду фурӯш кунем. фақат бародар азиз, рекламагузорӣ мекунем. ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарини муддат фурӯхта бутем. Инстаграм бо номи Саудо ТВ, тикток бо номи Саудо ТВ. мақсад рекламагузорӣ мекунем. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар дуюм этажа, 57 метри квадратӣ. ҳукумати ноҳияи Файзободда қарор дорад. бародар азиз, нархи зур, нархи дастрас срочна. бино пурра ба анҷом расидагӣ ҳаст. духонага хона дар дуюм этаж, доми тайёрай. даромада ремонт мекунен. иҷозати ремонт ҳастай, перегородкааш кардагӣ ҳастай, свет об то даҳани дар овардагӣ ҳастай. фақат пули нақд арзонаш кардем ки савдо барава проблемаи вазмин дорем. маромад боз маълумоти пураша аз соҳибмулк дастрас кунем. бародар азиз, нархи зур 217 000 сомонӣ. абача дар 217 000 сом амира метонем бихарен. дуюм этажи дукомнатаи 57 метри квадратӣ. маълумоти пураша занг зад бача азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дорои 3 комната, масоҳати 6 сотиқ замин, даштбеди хурда қарор дорад. шаҳри Ваҳдат, даштбеди хурд, диҳаи даштбеди хурд. срочна боз муомила ҳам мешавад. арзонаш мондем 205 000 сомонӣ. ҳами ҳаракат кардем ки навор кунем. навори мисол хонаҳои арзон боз болои ҳами иншоалло бачаҳо ҳастаи мақсад хонаҳои арзонро кесан. хулас фақат тамошо кунем бачаҳо азиз. ирӯза наворда ягон хонаи арзон наёфтен, навори баъдина ёки навори пешинаро тамошо кунен. пашти ҳаррӯза навор кесем баҳри шумо бародар азиз. 3 комната 6 сотиқ 205 000 сомон. хуб маълумоти пураша аз соҳибмулк рақамҳои 77 79 WhatsApp дора. худотон занг зад бачаҳо азиз.
мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. ана боз хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигиай. дорои 3 комната, масоҳати 3 сотих замин, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, деҳаи Малик Ғиёевда қарор дорад. Бародари азиз, фурӯши Бохтар ҷамоати деҳаи Ориён, деҳаи Малик Ғиёев ҷамоати Ориён будааст. 3 сотиха 6 комнатага медрои зиндагӣ мекунӣ. харидори аниқ бошӣ агар занг биза маслиҳат мекунем. нархи соз. хоб дар дохили хона мағоза ҳам дорад. чӣ бародари азиз нигоҳ кунед. хоб нархашо 300 000 сомонӣ. аз номи канали Саводо ТВ занг занен, боз худо хоҳад арзонтон мекунад. лайкҳоро монен, дар канал подписатсия кунен. чӣ молу маҳсул боша роӣ кунен, наворҳои бадина рекламагузорӣ мекунем, дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метем. ҳаракат кунен, адресҳоро пурра роӣ кунем, баъд чем суратҳои холӣ видеонавор карда роӣ кунем, беҳтарин мешавад. азиз, мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. мардуми воситаи тамошо кунак. Мавҷиободда қарор дорад хонаи мирза, хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Восе, деҳаи Мавҷиобод. 2 комната, масоҳати 6 сотих замин бо нархи арзон 110 000 сомонӣ. 6 сотиха бениҳоят калон бародари азиз. ҳамин қа кардан хоб дорои 2 комната ва анҷомхона иборат аз воқеъ дар ноҳияи Восе, кӯчаи Мавҷиобод, свет дар пешаш, об дар пешаш, харидори аниқ занг занен, срочна пул дар кораи 110 000 сомонӣ. ира мисол 6 сотих итара дабо хонаҳои баланд бардорен, аку ременкора, ошхона, анҷомхона кунем, беҳтарин мешавад. азиз, хулас кадомитон мехоҳем дар рақамҳои дастӣ 1661 ахири рақамҳои соҳиби мулкай худотон дӯстон занг бизанем. боз мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ, дорои 2 сотих замин ва 3 комната, назди бозори Ҳоҷи Шариф, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. ин ҳамин ҳолат 2 сотиха будааст, камтарок, масоҳаташ камтар. хоб лекин чем нархҳои дига хеле асостар. фурӯши Бохтар пеши бозори Ҳоҷи Шариф, назди Маслабойка, аз 3 дархона ва 2 сотих бания дар дарунаш ремонт дорад, мегирӣ, зиндагиро сар мекунӣ. ин ҳамин ҳолат мақсад ҳамин хели састаяни 300 000 сомониш мегем, ки бо каму беш муомилаи созам карда мешавад. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 комната квартира дар аввалин этаж, дорои 60 метри квадратӣ. нигоҳ кунед, душанбеда, лучоби боло 280 000 сомонӣ. 1 этаж сокони нест бача азиз. 1 этаж 2 комнатаи 60 квадрата бо нархи 280 000 сомонӣ мегӯяд. хоб лучоби болои ноҳияи Варзоби, шаҳри Душанбе, срочна. хоб адреса лучоби боло, маълумоти праша бо рақамҳои 19 ахири номерои соҳиби мулкай худотон бо занг занед бача азиз, маълумоти праша бигирен. лайкҳоро монем бародари азиз, подписатсия кунен. хоб наворҳои моро ҳаракат кунен ки ҳамин то охир тамошо кунен. мақсад сабр карда адресҳоро хушро гӯш кунен, ку Саводо ТВ оиди ҳар як хона чира нақл мекунад. хонаҳое ки маъқул мешавад худошона занг занед бача азиз. мегзарем ба 10-мин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дорои 4 комната, масоҳати 4 сотих замин дӯстон азиз. ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбеда қарор дорад. хоб маълумоти прашам метавонен занг занен. хоб кухни дорад, бания дорад, 4 сотих замин дорад. хоб 4 дар хона дорад. маҳаллаи Девдара, баъди терминал хоб қарор дорад. хоб дом ремонтдор, хушрӯ замонавӣ кардагӣ, аз роҳи калон 400 метр то хонара роҳ масофа дорад. хоб ҷойи обод, ҷойи беҳтарин. светаш умуман дӯстон наимбра
мақсад свет пастяни. خب 4 комнатаи 4 сотиха маълумоти пурра занг зарен 460,000 сомонӣ нархи хонаи ирӯза. маълумоти пурраша боз аз соҳибмулк худтон дӯстон азиз бигирен. дар ҳамин хона қарор дорад бародаи азиз. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри ваҳдат деҳаи кофарниҳон лаби дарё 4 сотиха 3 комнатага нархи дастрас зур. времянка ҳамаш ҳастай, забор дорад маҳкам, хонаҳо дуташ ремонти миёна. хуб ҳастай, об светш доимияй, документошам ҳастай. нарх 230,000 сомонӣ мегем. агар аз номи канали мо занг заред иншоалло бо шумода арзонтон мекунам бародар азиз. 4 сотихаи 3 ҳуҷрагаи 230,000 сомонӣ. навор маъқул шида боша лайкҳо рамонен, дар аму комментара нависен ки наворотҳон маъқул шид. чӣ қадар комментара зиёд шава, аз куҷо то чанд сума хона дар кор, иншоалло нависен. мо аз рӯи комментҳои шумо ҳаракат мекунам хонаҳое ки шумо дар мақсад лозим ҳастед то ҳамун нархҳое ки мақсад шумо дорен ҳаракат кунанд наворотон мекунем бародар азиз. мегзарем ба 12-ҳамин хонаи фурӯшӣ имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе. хонара бинед чӣ хел зурай. ака тамошо куненда. 3 комната масоҳати 2 сотих замин. ноҳияи Фирдавсӣ ремонти хушрӯи замонавӣ кардагӣ дар шаҳри Душанбе. ассалому алайкум мардуми хонахар мега. хона ман мефурӯшам ноҳияи Фирдавсӣ Душанбеда пахтакор пеши баннисаи нав. мактаб ва истгоҳи маршруткаи 5645. хуб ро аз хона мақсад ҳамин ҳолат қарор дорад. нарх 490,000 сомонӣ ки боз муомилаи созам карда мешавад. маълумоти бештар дар WhatsApp 0070 ахири номери соҳибмулкай занг занед. 490,000 сомонӣ. хонаҳои Душанбе беҳадди ба дӯстон қиматан, ҳаракат мекунем ки арзонашон наворотон бикунем бародар азиз. мегзарем ба 13-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дорои 1 комнатаву 3 сотих замин. ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбеда қарор дорад бародар азиз. сораша фурӯхта мешавад 3 сотиха аз назди ҳавлӣ мақсад фурӯхта мешавад. як дар хонаш қатӣ бо дарвозаш навес ошхона дора. хулас ҳама сатвоиза қонуну қоидаш қатӣ. харидори аниқ занг занед алишам мешавад. фақат ҳавлиҳои хуб қатӣ дар рӯдакӣ боша алишам мешавад. и дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорад. хуб навор тамом шид бародар азиз. чизе ки хоҳиш кардем, чизе ки роӣ кардан ҳаракат кардем навортон кардем. замин, хона, мошин чизе боша роӣ кунен. навор дар лайк бизанен, дар канал подписатсия кунен. кадоми то тавхир тамошо карден хоҳиш мекунем ки нависен дар комментар ки мо тавхир тамошо кардем. зинда бошен. раҳмат ба ҳаматон ки моро тамошо